Assalomu alaykum. Man Abdunabi Qosimov ҳастам. Мавзӯи даҳуми мо ин шабакаҳои нейронӣ аст. Бо забони русӣ нейрони сет мегӯяд. Дар фанни идоракунии маълумоти калон мебошад. Ман оиди ҳамин шабакаҳои нейронӣ гуфта мегузарам. Нақшаи дарси мо аз чунин пунктҳо иборат аст. Якум зеҳни сунъӣ, дуюм оиди зеҳни сунъӣ сухан меронам, дуюм шабакаҳои нейронӣ, сеюм модели математикии шабакаҳои нейронӣ ва муҳити истифодабарии шабакаҳои нейронӣ ва методҳои зеҳни сунъӣ гуфта мегузарам. Зеҳни сунъӣ ин худ чунин мафҳуме аст, ки ҳозир дар дунё дар ҳама ҷо паҳншудатарин аст. Дар паёмҳои охирини худ президенти мамлакатамо, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ стратегияи зеҳни сунъиро қабул карданд. Ва ин аз он шабоҳат медиҳад, ки дар дунё хеле муҳим шуда истодааст. Зеҳни сунъӣ дар ҳамин маълумотҳои худ зеҳни сунъӣ чист аст? Системаи кӯтоҳ карда гӯем, система ё барномаҳо ё ин ки сомонаҳо ё дигар низомҳое тартиб додан мумкин аст, ки монанди одам хулоса барорад ё кор кунад. Зеҳни сунъӣ, барои он ки зеҳни сунъиро мо тартиб диҳем, аввал монанди одам боед. Одам ҳар чӣ қадар ки бисёр омӯзад, зеҳни он хуб кор мекунад. Яъне ки зеҳнаш мустаҳкам ва барои ҳалли масъалаҳо зеҳнаш зуд кор мекунад. Ва албатта ки барои мошин низ, барои компютер низ чунин аст, ки барои он ки компютер зеҳнаш хуб кор кунад, бояд омӯзиши бисёр гузаронад. Омӯзиши мошинӣ мегӯям, омӯзиши одам не, омӯзиши мошинӣ. Баъди он ки омӯзиш гузаронида шуд, вобаста аз масъалаи гузошта шуда, маълумотҳо ба синфҳо, яъне ки ба синфҳо тақсим карда мешавад. Маълумотҳо аз рӯи илмӣ дода шуда, маълумотҳо чӣ хеле ки гуфтем дар дарсҳои гузашта, ба синфҳо ҷудо карда мешавад. Бе муаллим ё ин ки бо муаллим. Мана зеҳни сунъӣ омӯзиши супер омӯзиш мегӯям ва ғайри супер омӯзиш. Дар ин ҷо нишон дода шудааст, ки барои омӯзиши супер метод опорных векторов, деревное решение, яъне ки дарахт шакл, ҳалли бо дарахт ва шабакаҳои нейронӣ истифода бурда мешавад. Машҳуртаринаш ҳамин аст. Ва ғайри супер омӯзиш, дар ин ҷо мана методҳош оварда шудааст. Пешравӣ дар зеҳни сунъӣ. Дар зеҳни сунъӣ пешравиҳои зерин ба назар мерасанд. Математика омор бошад, data analyzation ба инженер, ML инженер, data engineer, data scientist, яъне ки наука ба инженер, маълумотҳои инженер ба омӯзиши визуализатсияи маълумот бошад. Мана ин шумории ситораҳо нишон медиҳад, ки чӣ хел пешравӣ шуда истодааст. Идоракунии маълумот, омӯзиши мошинӣ, коркарди барномаҳои компютерӣ ва барномасозӣ. Барномасозӣ дар data scientist бо забони англисӣ маълумотҳои илмӣ ба коркарди маълумотҳои илмӣ барномасозӣ тараққӣ карда истодааст. Пешравӣ ба назар мерасад. Маош дар зеҳни сунъӣ. Мана дар Google ҳамон қадар аст, Facebook, ана дар ширкатҳои дигар, ана бо дар ин ҷо анализ карда рӯз аз рӯз
мана маош вобаста аз компанияҳо зиёд то рафта зиёд шуда истодааст. ин на танҳо дар соҳаи зеҳни сунъӣ, умуман дар соҳаи технологияи иттилоотӣ дар ҷаҳон бо суръати тез тараққӣ карда истодааст. ҳамин маълумотҳои охирон гуфта истодаам, ки ба дунё ҳозир умуман технологияи иттилоотӣ ба технологияи иттилоотӣ 25 миллион барномасоз намерасад. ин бо шумора ба тамоми дунё ҳозир ба маълумотҳои интернет назар кунем, яъне ки 25 миллион барномасоз ба дунё намерасад. ин ба маънои онро дорад, ки рӯз аз рӯз бо ин шумора вобаста аз масъала, вобаста аз ҳолатҳо зиёд шуда истодааст, ки мо ба ин албатта ки бояд назар андозем. шабакаҳои нейронӣ барои зеҳни сунъӣ яке аз методҳои машҳуртарин ин шабакаҳои нейронӣ истифода бурда мешавад, ки албатта ин аз алгоритми кори шабакаҳои нейронӣ бо алгоритми нейронҳои одам гирифта шудааст, ки албатта мана хатнои данӣ мегӯяд маълумотҳои дохилшаванда, синапс вес қабул мекунад, ячейка нейрона мегӯяд, линия номаша аксон мегӯянд ва виходба игрик пайдо мешавад. Икс дохил мешавад, виходба игрика мо мегирем. вобаста аз задачаи икс ин қиматҳои албатта ки хатнои данӣ мегӯяд маълумотҳои дохилшаванда. шабакаҳои нейрониро асосгузорони назарияи шабакаҳои нейронии сунъӣ ин Уоррен Маккаллок, яъне ки ӯ нейропсихолог, нейрофизиолог ва яке аз асосгузорони кибернетика буд, ва Уолтер Питц, нейролингвист, мантиқдон ва математикони америкоӣ мебошанд. ҳар ду нафар ҳамин шахсҳо албатта шабакаҳои нейрониро соли 1985 хато накунам буд пешниҳод кардаанд, ки барои ин алгоритми шабакаи нейрониро инҳо асосгузори назарияи шабакаи нейронии сунъӣ мебошанд. мана барои мисол шабакаи нейронӣ чӣ хел кор мекунад, ман алгоритмашро бо диққат мефаҳмонам, ки бо диққат гӯш кунед. дар хатнои данӣ мегӯем маълумоти дохилшаванда бояд цифрҳои портрет ё ин ки симои рақамии ягон объект бошад. агар мо албатта боз дар ин ҷо худи ман ки кори илмиим ё ин ки тадқиқотҳои илмии ман бо матн вобастагии калон дорад, ман симои рақамии матнро ҳарфҳо мегирам бисёртар барои фаҳмонидан, ки худи ман низ ҳаминро истифода мекунам. ва дар барномаҳои компютерии худам аллакай чанд барномаҳоро сохтагӣ ҳастам, ки дар камтари онҳоро дар слайдҳои пештар нишон додам. ва агар мо ҳаминро ходи мегӯянд маълумотҳои дохилшавандаро n баробари 35 гирифтам, ҳарф гирем, матн дар забони тоҷикӣ бошад 35 то мешавад. ҳамин нейронҳои дохилшаванда 35 то аст. ва 35 то маълумот ба ин дохил мешавад. мана s xi зарби vi вес қабул мекунад. весҳо дар ҳудуди аз 0 то 1 қимат аз ҳудуди 0 то 1 қимат қабул мекунанд. ин албатта ки тасодуфӣ аст. Тасодуфӣ аз 0 то 1 ҳар як вес адад қабул карда метавонад. мо метавонем бо воситаи компютер инро дохил кунем ё ин ки худ мо пешакӣ ягон тасодуфӣ ададҳоро гузорем. ячейка нейрона аксон баъд мерад хатнои мана y ҳисоб карда мешавад бо воситаи ягон функсия. ҳамин суммаи аз рӯи ҳамин суммаи ҳисобкардагӣ мана s ҳамин y ҳисоб карда мешавад. мо агар
ҳангоми ҳамин барориш ду қимат гузошта метавонем, як ё нол. Агар ҳамон қимати баромадагиҳомо як бошад, ин значит ҳамин маълумоти мо гуфтосагӣ ба ҳамон синфи гуфтагиҳомо дахл дорад. Нол бошад, яъне ки як ҳам нол не, якун нол кати ишорат мекунад. Мана дар ин ҳолат дида истодаем ки шабакаи нейронӣ як қабат дорад. Як қабат дорад, мебиёд сумма ҳисоб карда мешавад, ба y мебарояд. Шабакаҳои нейронӣ бисёрқабата агар бошад, мана мо метавонем аз бисёр қабатҳо иборат аст. Шабакаҳои нейронӣ аз бисёр қабатҳо иборат аст. Мана нигоҳ кунем, агар мана як бор фақат ноидани чӣ хеле ки гуфтем дохил шаванда маълумот нейронҳо дохил мешавад. Ҳар як нейрон бо қабати дигари нейрон кати, мана дар ин ҷо нигоҳ кунем, ҳама нейрон бо ин нейрони вай ячейкаи нейрон хуш аст. Ҳама нейронҳо бо нейронҳо, мана инҷо ҳам бинем, ин нейрон бо вихадной хуш аст. Ҳама нейронҳо, мана ин нейрон бо ин нейронҳо, дуюм нейрон бошад бо қабати дуюмангии ҳамаи нейрон, ҳамаш пайвастагӣ дорад. Ана бисёрқабата бо он маъно мефаҳманд ки бисёрқабата онро дорад ки мана якум қабат, боз дуюм қабат, баъд сеюм қабат, баъд y ҳисоб карда н то n қабата шуда метавонад. Мана маълумотро мегирад, вобаста аз бо сумма инҷо функсияҳо ҳаст, ҳисоб карда мешавад, весҳои нав инҷо вес мегирад, баъд инҷо ҳисоб кардан бо весҳои нав инҷо мегирад, ҳамин хел ҳисоб мекунад. Хоб, акнун омӯзиши шабака нейрон бо обратный вай. Шабакаҳои нейронӣ чаппа омӯзиш гузаронидан. Агар маълумоте ки мо ҳангоми ворид кардаанд, симои рақамии матне ки мо ҳангоми ворид мекунем, дар ҳолати нейронҳо омӯзиш гузаронидаанд, маълумоти охирон окончательни варианти маълумота мебинем ки ҳисоб кард вихадной дани баромад маълумоти баромадашавандаро агар нигоҳ кунем ба мо лозима адад пайдо нашуд, мо метавонем обратный мегӯяд, обратный вай меравад. Аз рӯи ошибкаҳо ҳисоб карда, хатогиҳоро ҳисоб карда, чаппа омӯзиш мегузарад. Ҳамин система чаппа мебиёд, весҳоро тағйир медиҳад, баъди весҳоро тағйир додан қиматҳои x-и нав ҳосил мекунад, бо обратно бо компютер ин тараф бо ҳисоб карда, бо y-ҳо ҳисоб мекунад, бо ҳамин хел ҳисоб мекунад то он даме ки мо натиҷаи компютер омӯзиш гузаронидаро мегирад, то он даме ки маълумоти заруриро дар вихадной даме y-ҳои зарурӣ, яъне ки мисол як хоҳем ё нол хоҳем, ҳамин як ё нол ба наздиктарин ҳолат пайдо шуд. Мани модели математикии шабакаҳои нейронӣ чунин аст. Модели математикии шабакаҳои нейронӣ суммаи x-и vi ҳисоб карда мешавад. Мана y-ки вихадной, окончательный y, мисол мана бо формули дигар, бо формули зерин ҳисоб карда мешавад, 1 тақсими 1 плюси e дараҷаш минус сумма. Мана ин суммае ки мо ҳангоми x-и ё вихадной дани ва весҳои нави қабулкунанда ҳосил мекунем. Весҳо албатта ки як бор дига такроран мегӯям ки весҳо қиматро тасодуфан аз 0 то 1 қабул мекунад. 0,1, 0,5, 0,0, мумкин 0 шавад, мумкин 1 шавад ва ғайра. Хоб, y агар нигоҳ кунем аз 0 то 1 қимат мешавад. Агар аз формули зерини y назар кунем, яъне ки ба y формула назар кунем, аз ҳамин формула маълум мешавад ки ягон вақт ин қиматаш 0 намешавад ва ягон вақт 1 намешавад. Значит фақат дар байни 0 ва 1
قیمت پیدا میکند که با 0 نزدیک شود یا با 1 نزدیک شود. ما میتونیم کامپیوتر رو کارش رو داریم و ویس های قبول کردهاش رو به منبع معلومات ثبت نماییم. قیمتی ایرور حساب کرده می شود. اشیبکا این البته که обратный распространение و y minus 1 می شود اگر ожидаемый результати انتظاری یعنی که معلومات انتظاری ما 1 باشد minus 1 میکنیم y. اگر انتظاری ما 0 باشد y 0 میکنیم. نه هنگامی ما داخل کردن به کامپیوتر ما میگیم و سیگما dx حساب کرده میشد. معنی y که ما حساب کردیم y تقسیم 1 minus y learning rate میگه ili بیاس. اینا ما قیمت خودمون میگیریم. مثال هر چقدر عددی خورد گیریم آموزش بسیار میشود، نتیجه خوبتر به دست میاد. هر چقدر عددی کلان رو گیریم آموزش بهتر میشود و نتیجه ممکن است که ناقدر خوب به دست میاد. آموزش ناقدر خوب میگذرد. این learning rate رو در نظر داریم. بعد دلتا حساب میشه. من اروری که هست میمونیم. بعد سیگما حساب کرده دلتا حساب کرده بعد ویس های ناو رو ما حاصل میکنیم. ویس های ناو میشود ویس y معنی VE برابر VE minus YE ضربی دلتا ضربی لونینگ یعنی که VC پیشتره minus YE حاصل شده ضربی دلتا و لونینگ رهید. حالا میخیل این معلومات چکار حساب VC ناو حاصل میشه و من در الگوریتم پیشتره از ناو ویس های ناوی قبول کرده شده با پشت میبیاد. بعد این ویس های ناوی قبول کرده که x های در اینجا بوده با ویس های ناو میمونن. باز همین خیلی حساب کنی میگذارد. با میبینیم که 1 یا 0 و نزدیک است یا نه. با همین خیلی وابسته از عدد 0 باشد یا 1 باز همین خیلی آموزش تا آن دمی که بیشتر این حالت برای کامپیوتر برنامه‌سازا مشکل بود. چونکه همونقدر آموزش همونقدر وقت برای کامپیوترهای پیشتر از حساب خاطری اپراتیوی خاطری ویدیو کارت و پروسسور و دیگرها دشواری میکشند. روزی باشد کامپیوترها که از روی زودیشان تواناییشان خیلی کلان و بلند دارند این حالت علاقه این الگوریتم با آسانی نوشته کارکرد شده ایستاده است. من متد دیگر که خیلی مشهور است و بسیار استفاده می شود برای ذهن سومی کلاسیفیکاسیون و کلاستریزاسی معلومات ها این متد опорных векторов میگن SVM یا support vector chain میشه. معلومات ها با سیستم کوردیناتی گذاشته می شود از روی سیمای رقمی به دست آمده. بعد لینیه میگذارند که چون این لینیه باید فونکسی لینیه رو یابند که دو همین объект های گذاشته شده در سیستم کوردیناتی رو با آسانی به کلاس ها تقسیم کرده توانند. این متد опорных векторов است. محیط های استفاده بری تامینات بی‌خطری مثال محیط های استفاده بری در ذهن سونی یا معلومات های کلان را ما در تامینات بی‌خطری استفاده کرده میتونیم. برای مثال یگان جا ساختار شده ایستاده است یا اینکه یگان وای ربات میرد از همونجا ساختار یگان کس رو نجات میدهد یا یگان چیز رو گرفته میباید و غیره. یعنی که یا تامینات بی‌خطری با دیگر تامینات بی‌خطری حمایه معلومات و غیره. محیط استفاده برای قسم حربی با مثال بی سرنشین ها بیسپلاتنیک ها هستند. ربات های بی سرنشین بی آدم که در ارمی حاضر استفاده کرده شدند ممکن است که بی سرنشین های استفاده شوند. در ساحه تیپ صنعت و حجم صنعت نقلیات برنامه های کامپیوتری من معین کردن مؤلف متن
барои муайян кардани муаллифи матн худи ман барнома сохтагӣ ҳастам. Мана ба манбаи маълумот ҳамроҳ карда истодаам маълумотҳоро аввал ба компютер, албатта ки омӯзиш гузаронда истодаем, ки ҳамин матнҳо, ҳамин текст, чунин воҳидҳои чена ки матниро доро аст, ба компютер омӯзонида истодаем. Баъдан мана баъди он ки компютер омӯзиш гузаронид, мо баъди омӯзиш алгоритмҳои гуногун кардем. Яке аз онҳо гамма классификатор гуфтем. Гамма классификатор ё нейрони сеп. Мана интихоби матнро интихоб мекунем. Баъди он ки матнро интихоб кардем, мо метавонем матни онро санҷем. муайян кардани матн, монандии матнро пахш кунем. Вобаста аз масъалаи гузошташуда муаллифи он муайян карда мешавад. Ин буд дарси 10-уми мо, шабакаҳои нейронӣ барои идора кардани маълумотҳои калон. Ташаккур ба диққататон.